ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Дӯстони азиз, як мурда хуш омадед. Имрӯза наворда якчанд мошинои фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар ки пешкаши шумо мегардонем. Фақат бародар навораату хеле тамошо кунед, лайк гузориро фаромӯш накунед. Ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд ва намедонанд ки дар ки ҷо реклама кунанд, марҳамат бародарои азиз, канали Мошин Савдо тайёрае ки ҳама намуди рекламаро қабул кунад. Плюс и реклама айни ҳол дар канали Мошин Савдо бародаро без сумай метавонӣ реклама дошта бошӣ, мошини хона равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсонӣ харидор мекунем. Раҳмат барои дастгиритон, барои лайкотон. Зинда бошем бародаро. Фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависед ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо мебарояд. Ҳама каса навори имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем. Мо аз Mercedes Benz классики соли барориш 2000 солай, кузов седан, объем мотор бошад 2.0 литра. сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳиб шуда дар ҳолати хуб қарор дора, аҷоибота ягон камбудӣ надора, фақат мешини ҳайҷ мекунӣ. фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол дар ноҳияи шаҳри Навай 45000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда. харидор аниқ бошад гуфта марҳамат занг занед, биёед пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини навбатӣ аз бародаро Daiwo Nexia ки соли барориш 1950 солай, объем мотор бошад 1.6 литра. сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механикай. бародарои азиз, мошин газу бензин дора. айни ҳол гуфта газаш кор мекунад, бензинаш кор намекунад, ҳуҷҷатош пӯчидая, нав мотор кардагием гуфта. ба тамоми мошинхаро гуфта биген ҳамиҷа ҳами бародар дамиҷа гуфта ки ҳами гапи мара биген ки мошина газ метӣ, заминора мекана мерава. хулоса камбудӣ нест дигар. фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол дар ноҳияи ҷайҳун қарор дора. 15000 сомон бародарои азиз нархгузориш карда. харидор аниқ боша гуфта муомила мекунем, бо савдо мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daiwo Leganza бародаро ки соли барориш 1997 солай, объем мотор бошад 1.8 литра. сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш механикай. мошин 4 баллони нав дора. гуфтаи бародаро соҳибаш акклиматори нав дора, ходовоиша нав кардагием. консонер дора, 4 электропакет, сентр замок, 10 моҳи дигар документ, 10 моҳи дигар литсензия дора. фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол дар шаҳри ваҳдата 25000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, муомила мекунем. алишам мешавад гуфта ба ягон Opel вариантҳо боша пешниҳод кунед, гапзанон мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra F бародаро ки соли барориш 1997 солай, кузов универсал, объем мотор бошад 1.6 литра. сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механикай. мошин ҳуҷҷатҳои яксола дора. баллонош 80% бародаро. фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар ноҳияи Данғара қарор дора. 22000 сомон бародарои азиз соҳибаш мошина нархгузорӣ карда. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёед пеш муомила мешавад, арзон мекунем. нархи беҳтаринаш кадай. ҳолати мошинам чӣ қадр ки дар раст мебинед хубай бародаро. марҳамат шахсони харидор занг занед, мошинаи даст натен. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. бародарои азиз, дискҳои фурӯши размери 15 буда дар ноҳияи Вахш 1250 сомон 4 дискара нарх карда. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёед пеш бародаро муомила мекунем, бо арзон мешавад, яъне савдо дора. барои маълумоти бештар марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. Daiwo Nexia бародаро соли барориш 1996 солай, объем мотор бошад 1.6 литр. сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механикай. газу бензин ҳардуш кор мекунад бародаро гуфта соҳибаш ҳуҷҷат дора, 1 сола, мотор нахаду, чашкиёш варид надора, 4 баллони нави дигар дора. фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар ноҳияи Хуросон бародаро қарор дора. 15000 сомон нархгузориш карда. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёед муомила мекунем, савдо мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
Mercedes-Benz C-класс бародару соли барориш 19 автомобилай, объем мотор бошад 1.8 литрай. Кузов седан сӯзишворӣ бошад гази бензин, коробкаш механикай. Мошина бародару соҳибиш гуфта 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора, сабаби фурӯхтан срочно сум дар курай мефурӯшумша. Айни ҳол мошин дар ноҳияи Вахшай 65 000 сомон бародари азиз соҳибиш мошина нархгузорӣ карда, харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, муомила мекунем, арзон мешавад. Алишам беша гуфта ба ягон трактор вариантҳо боша пешниҳод кунед, мебинем гапзанон мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Volkswagen Passat бародаро соли барориш 1989 солай, объем мотор боша 1.6 литрай. Сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механикай. Мошина бародаро соҳиб гуфта дар ҳолати на он қадар хубай, таъмир талабай мошин, баллон аккумулятор надора, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. Мошина ин ҳол дар ноҳияи Вахшай 5000 сомон бародаро соҳибиш мошина нархгузорӣ карда, харидор аниқ боша гуфта марҳамат дар ин рақамҳо муроҷиат кунед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra 8 бародаро соли барориш 2008 сол, объем мотор боша 1.8 литр, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳиб гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Састаниш 90 мухшит ай Европа овардаги имшаб, ягон проблема надорад. сӯзишворӣ бо бензини тоқа, ҳолаташ айни нав гуфта навтарай, ҳуҷҷатҳоша нав кардем 12 моҳ ҳуҷҷат дорад. мошин хадавои 100% тоқа сумқати фурӯхта мешавад. срочно сум дар курай. мошина ин ҳол дар ноҳияи ҳамадонияи бародаро 85 000 сомон нархгузориш карда, харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёнай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. илтимос гуфта фақат аз соати 8 то соати 8 бегаҳ занг занед, сабабша нагуфтай. савдо мекунем гуфта савдо фақат дар болои капоти мошин мешавад. устодтон гуфта бигирем биёрем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра аниқтара ба даст овардан дар ҳамин рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. тангеи фурӯшаи бародаро соли барориш 2007 сола, краскаш гуфта радноя 4 баллони нав дора. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дора, ягон камбуди надора, фақат мешини ҳайш мекунем. моторш пачка гуфта задагӣ, моторш 1 моҳ гаштагиай. мошин дар ноҳияи фархо қарор дора бародаро 19 000 сомон нархгузориш карда, харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёнай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. мошин як дастай. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан бародарои мошинхар метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ВАЗ 2106 бародаро соли барориш 1987 солай, объем мотор боша 1.6 литрай. сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дора бародаро соҳибиш гуфта харидори аниқ боша фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи муоминобода маълумоти иловагӣ нест, 1500 сомон нархгузориш карда, харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёнай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. ҳаллишам мешавад ба ягон Nexi ё Vectra вариантҳо боша гуфта пешниҳод кунем, гапзанон мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи бародар дарёфт кунед. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳам аст, метавонед ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед. Mercedes-Benz C-класс бародаро соли барориш 1994 солай, объем мотор боша 1.8 литр, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби кори қарор дорта, хадавои 80% фурӯхта мешавад фавран. маълумоти иловагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро 47 000 сомон нархгузориш карда, харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёнай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daiwon Nexi соли барориш 1996 сол, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора бародаро соҳибиш гуфта дар ҳаминҷа фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина ин ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомеай 17 000 сомон бародаро соҳибиш мошина нарх карда, харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёнай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
Дайвонексияи бародаро соли ба рушд 2012 сола авио мотор бошад 5 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, карокаш, механика. Мошина бародаро соҳиби шудаи састайниши вагоне алиш мешавад ба мошин дар Тоҷикистон буда. Мошина ин ҳол дар шаҳри Москваи бародари азиз 250 000 рубл нарх гузориш карда. гуфта алиш ҳам мешавад ба ягон астраҷӣ ё сечка мошини тоза бошад дар Тоҷикистон. ҳамин хали вариантҳо бошад пешниҳод кунен, мақсад гапзанон мекунем. марҳамат ба шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳастед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, чун ҳар вақта дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад, раҳмат ки навора то охир тамошо кардем. Зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо наворҳои нав ба нав ҳар чӣ зудтар пешкаши шумо мегардонем. то навораи оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яке мо шумо бошад. хайр.